Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Бобои лангари, агар ту номус дошта бошӣ, боз ман як ду суханро мегӯм, ту бояд то сара фикр кунӣ. Ман сар як 4-5 секунда як записат мемонам, одаме ки ба нанг ба номус боша, мебурои ҳақиқата гап мезанам. Ман медонам ки як рӯз не як рӯз худто мебурои ҳақиқата гап мезанем. Бобои лангари худат хушу медонӣ ки мардум уже ҳақиқата медонад. То дина худат буромадӣ гуфтӣ ки агар сабуриву бобоҷон 88 набуроян ҳақиқата гап назананд, ман мебурорим нишон медам. Бобои лангари, ман омадам уже ҷомда расидам. Камера уже дар пешмай. Саҳар насиб боша 3-4 видеоро интизор ша. ҳамватанони азиз, маро бубахшед ки бояд рӯзи шанбе як ду записон мемондам дар рӯи экран. пишти корбори дигар шаҳрвандо будам. боби ки 88-та бобои лангари гӯш накард. И бизай бобоҷон 88, боби ки шумо аҷаиси номаш мекунем, гӯшиш накард. хонаи худоро хиёнат кардааст. бобои лангари, боби ки 88-та гӯш накард. бубурӯ ҳақиқата гап зан. ту як бора комментариёта бихон. имрӯз хабар кардем аз Европа ба ном мухолиф биромада ҷакидисай. имрӯз бо боби ки 88 бобоҷон биромада зидди шогирди худаш гап задесай ки номардӣ накард, курнамакӣ накард. ман шумо чанд бор гуфта будам ки ба сабр бошед дӯстони азиз. мебуроян ҳақиқата гап мезананд. дуюм видеои мо именно барои писари Каромат Шарипов аст. худо раҳматш кунад. бобоҷони 88 чхеле ки ман фаҳмидам, пул додагия писари Каромат Шарипов да ки бояд писари Каромат Шарипов бигӯрад задни ходи боби ки биза тоза кунад. бобоҷон 88 ин хай дигар мондагӣ нест. уже мардум 99% медонад ту бизӣ, ту як шайтони, ту ҳаромхӯрӣ. намин бубуроя бобои лангари ҳақиқата гап зана, уже ҳамаш фаҳмо аст. бобои лангари бо миллат бозӣ накард. 4-5 ёки 6 секунда як короткий запис мемонам беномуси бобои лангари ва мебинем ки ту номус дорӣ ё не. ма медонем ки шумо миллатфурӯшо ҳамат беномусе, номус надоред. барои пул шумо миллата савдо кардӣ. ранги ба ном мухолифи тоҷика. мард ба шумори марда продажни нашем. дар ҳаёт ранги исоқуфаю бояд мард шиданда кор аст. интизори видеоше. ба ном мухолиф тоҷик ва ба ном ду мразе ки имрӯз мардуми моҷира фанду фреб кардисем. ту шоири тупой бобои лангари ва ту боби ки биз бобоҷони 88.